Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак шаби гузашта дар Қатар аввалин турнири UFC баргузор гардид ки моҳурибаи асосии ин турнир моҳурибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Арман Царукян ва Дэн Хукер шуд. Ин моҳуриба дар дуюм раунд ба фоидаи Арман ба анҷом расид. Царукян дар дуюм раунд Хукерро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна номзади худро ҳамчун довталаби асосӣ барои камарбанд боз ҳам қавитар кард. Царукян баъди моҳуриба аз дохили октагон ба чемпион Илия Топурия муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: Дэн Хукер, ташаккур, бо шарофати ту ма имсол ҷангида тавонистум. Ӯ ягона касе буд ки барои моҳуриба розӣ шуд. Дигарон гурехта истоданд, махсусан Илия Топурия. Агар ту дар ин ҷо бошӣ, ба ин ҷо баро. Мо бояд ки моҳурибаи рӯбарӯ гузаронем. Танҳо як довталаби асосӣ аст, моҳурибаҳои осон накоб, гуфтааст Царукян. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Арман аз ҳама довталаби асосӣ барои камарбанд аст ва умедвор мешавем ки UFC моҳурибаи ӯро зидди Илия Топурия барои камарбанди вазни сабук ташкил мекунанд. Гуфта намонад ки моҳурибаҳои пурраи ин турнир ва дигар турнирҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилка дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар Паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Дӯстон, чӣ гуна ки аллакай медонед, шаби гузашта Нурулло Алиев сеюм ғалабаи худро дар ташкилоти UFC ба даст овард ва рекорди бебохти худро боз ҳам хубтар карда 11-0 кард. Ҳозир бошад реаксия ҷанговаронро дар ғалабаи Алиев пешкаши шумо мекунем. Муҳаммад Мокаев, Нурулло Алиев газ. Муҳаммад Наимов, ин хеле зебо буд. Нурулло Алиев. Хамзат Чимаев ғалабаи Нуруллоро дар саҳифаи инстаграми худ нашр карда ҳамин тариқ ӯро табрик кард. Бародари Нурулло Алиев Баҳрулло Алиев: алҳамдулилло барои ҳамааш. Кам одамон медонанд ки мо чӣ корҳоро паси сар кардем. Ин аз ҳама соли вазнин барои оилаи мо буд. Аммо бо хости Аллоҳ кори оғоз кардаро идома додем. Моҳҳои озорҳо, меҳнатҳо ва кӯшишҳои сафедкунӣ, ин корҳо арзанда буданд. Ба пеш меравем, навиштааст бародари Нурулло Баҳрулло Алиев. Шаби гузашта дар Қатар баъди анҷоми турнир байни Хамзат, Чимаев ва Гэрри Мунокиша рух дод ва биёед мебинем ки худи Гэрри ин кори рухдодаро чӣ гуна шарҳ дод. Ма ба назди Арман омада ӯро табрик кардам. Баъдан ба назди Хамзат рафта пурсидум ки эй чемпион, туро боз кай мебинем? Ӯ гуфт намедонам бародар, ман ҳама вақт тайёрам. Баъд дар байни мо ахрана даромад ва Хамзат рафтори кӯдаконаи худро сар кард. Ӯ маро дашном дод ва баъд тела зад. Ман ба тарафи ӯ гашта гуфтам ки ту чемпионӣ, лекин рафтори кӯдакона карда истодаӣ. Ба худ таваҷҷӯҳи ғалабаи дӯстатро гирифта истодаӣ. Ором шав, нисбати дӯсти худ каме эҳтиромона рафтор кун. Ростӣ ин рафтори ӯ ба монанди одамони паст аст. Ба ҳама нишон додан ки ту зурӣ. Ту бе ин ҳам чемпиони ҷаҳонӣ, ба ту дар кор нести чизро нишон додан. Танҳо ки мард бош. Ягон рӯз ман бо ӯ меҷангам, лекин онҳо ҳамаашон дарҳол ба гӯштин мегузаранд, гуфтааст Гэрри. Хотиррасон мекунем ки вақте Хамзат дар вазни нимёна баромад мекард, Гэрри чанд маротиба эълон карда гуфта буд ки рекорди бебохти Хамзатро тағйир медиҳад ва шояд ки барои ин суханҳояш Хамзат бо ӯ чунин рафтор кард. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.